салом дӯстон, инак рӯзе ки аксари мухлисон интизор буданд фаро расид. Дирӯз Реал Мадрид барои соҳиб шудани суперҷоми Уефа бо дастаи Аталанта дидор анҷом дод. Ситораи нави мадридиҳо Килиан Мбаппе дар ин бозӣ дебюти худро ба қайд гирифт ва дар ҳайати дастаи шоҳона аввалин ҷомашро болои сар бардошт. Илова бар ин, ҳамлагари фаронсавӣ дар дебюти худ голи нахусташро ҳам тавонист ба ҳадаф расонад. боварӣ дорам кулли мухлисони Реал Мадрид аз ҳунари ӯ ҳаловат бурданд ва пайвандии Мбаппе бо Винисиус ва Беллингем барояшон писанд омад. Имрӯз мо тасмим гирифтем дар бораи бозӣ ҳарф зада. Ба реаксияи бозингарони Реал баъди дебюти Мбаппе нигарем. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда моро то охир пайгир бошед. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, интизориҳо ба охир расид. Футболи Аврупоӣ бармегардад ва аллакай шоми имрӯз бозиҳои даври якуми Ла Лигаи Испания шурӯъ мешаванд. моро мавсими тамошобоб интизор аст ки онро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар кардан мумкин аст. дар он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TAJFUT то 8000 сомони бонус пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. Килиан бозингари беҳтарин аст. ман аз адаптатсияи тезаш дар Реал дар ҳайратам. баъди аз таътил омадан ӯ дар ҳолати улияш қарор дошту омодаи бозӣ кардан буд. Мбаппе дар майдон сифатҳои баланди футболиро ба намоиш мегузорад. худатон аз ҳунараш имрӯз огаҳ шудед. бешубҳа ӯ лидери даста шуда метавонад. ӯ маҳорати хуби голзанӣ дорад ва агар имсол бомбардири чемпионат шавад ҳайронам намешавем. ба ҷуз ӯ боз дигар бозингарони ҳуҷумкор низ дорем. Беллингем, Винисиус, Родриго. ин ҳайати афсонавӣ аст ва мо ба мавсими нав пурра омодаем. дар Реал муносибати ҷиддӣ ба касб доштани Мбаппе кӯмакрасонаш мешавад. ҳайат аз омадани ӯ хушҳол аст. мухлисон, мураббиён ҳама аз буданаш розӣ ҳастанд ва бовар доранд ки Мбаппе комёб мешавад. ман хурсандам ки Мбаппе ба Реал Мадрид пайваст. мо аллакай ӯро бо бозии дебютияш табрик кардем ки хотирмон барояш хоҳад буд. бозӣ кардан ҳамроҳи Мбаппе дар як ҳайат сахт аст, вале мо бовар дорем якҷо қаҳрамониҳоро ҷашн хоҳем гирифт. мо ҳама кӯмак расон мешавем ки адаптатсияи Мбаппе ҳарчи тезтар гузарад. гузариш ба дастаи дигар мушкил аст, вале мо аллакай инро бо Беллингем таҷриба карда будем. ӯ соли қабл омаду худро пурра нишон дод. умедворам ки ин корро бо Мбаппе ҳам такрор карда метавонем. Мбаппе ҳамеша оиди ман суханони хуб мегӯяд. ман инро қадр мекунам ва бароям хуш аст. хурсандем ки ӯ билохира ба Реал омаду бозии нахусташро доир кард. ӯ яке аз беҳтаринҳост ки солҳои охир инро тасдиқ мекунад. мутаассифона ӯ бозингаре аст ки маро дар финали ҷоми ҷаҳон шикаст додааст, вале бо буданаш дар Реал хело шодам. мо ҳама кӯмакрасон мешавем ки ӯ худро дар ҳайати Реал инкишоф диҳад. дар оянда комёбиҳои бузургро интизор аст. Мбаппе яке аз бозингарони беҳтарини олам аст. хубаш ӯ дар дастаи шумо бошад нисбат ба оне ки муқобилатон бозӣ кунад. ин бозингаре аст ки мисли Беллингем ва Винисиус равиши бозиро тағйир дода метавонад. мо бояд зудтар дар ҳайат ӯро мутобиқ созем, зеро боварӣ дорам ӯ худро олӣ нишон медиҳад ва дар мавсими нав ҷомҳои зиёд ба мо меорад. кулли мухлисони Реал Мадридро бо ин ҷоиза табрик менамоям. хушҳолам ки имрӯз даста ҷоми навбатиро соҳиб шуд. ман омодаам ҳама корро дар ин самт анҷом диҳам. дар чӣ нақши Анчелоти хоҳад баромад хоҳам кард то ин ки мо ба ҳадафҳои худ бирасем. голи Мбаппе пешакӣ нақша шуда буд ки имрӯз бояд ба қайд гирифта шавад. ӯ бозингари фавқулода аст ва барои даста кӯмаки калон мерасонад. орзуи кӯдакӣ ман амалӣ шуд. билохира бозии нахустамро бо пироҳанҳои Реал Мадрид гузаронидам. аз ҳамагӣ барои дастгирияшон сипосгузор ҳастам. барои ман ин рӯз аҳамияти хос дорад. таърихи нав бо дастаи нав оғоз мешавад. ҳама талошамро мекунам ки интизориҳоро бароварда кунам. Реал дастаи қаҳрамонҳост ва ин ҷо легендаҳои зиёде аз қабили кумири ман Криштиану Роналдо бозӣ кардааст. ҳиссиёт маро фарогир аст, вале ман кӯшиш мекунам худро идора кунам. ҳадаф ҳамоно якест: қаҳрамон шудан. гол муҳим аст, чунки ман ҳамлагар ҳастам, вале имрӯз ҳадаф танҳо ба майдон баромадан буд. мо беҳтарин бозингаронро дар ҳайатамон дорем, вале мо бояд ҳама сар карда аз ман ҳамону булӯи худ кор кунем. мо Реал Мадридем. фарқ надорад ман чӣ қадар гол мезанам. асос пирӯз шавем. мо ҳамеша ҳадафҳои бузург хоҳем дошт. ин ҳанӯз бозии якуми Мбаппе аст. шумо чӣ фикр доред? оё Килиан рекордҳои Роналдоро дар Реал Мадрид такрор карда метавонад? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.